500 сомони стипендия мегирифтанд ва дар ин сол бошад 600 сомон шид. фарзандҳои худшона бар ивази 6000 сомон мефурӯшанд. мисол мегирем, ҳуҷҷатҳои падару модарта мегирӣ, загси падару модарта мегирӣ, паспорти хита мегирӣ. дар ҳолате ки РВП ё вид на жительство дорен шумо, ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод мебошед. тамошобинони азиз, видеоро то охириша тамошо кунед. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои афзоиши стипендия. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо имзои як фармон маблағи стипендияи президентӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумиро ба андозаи 20% зиёд намуд. яъне ки бо имзои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон стипендия 20% зиёд карда шуд. гуфта мешавад ки то имрӯз теъдоди умумии гирандагони стипендияи президентӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва касбӣ аз моҳи сентябри соли 2021 то соли 2022 3000 нафарро ташкил медиҳад ва гуфта мешавад ки дар соли пештара 500 сомони стипендия мегирифтанд ва дар ин сол бошад 600 сомон шид. мегзарем ба қисми як ахбороти дигар. дар вилояти Суғд зану шавҳар бо иттиҳоми фурӯши писари серӯзаашон дастгир карда шуданд. барои ба фурӯш баровардани тифли навзод ҳамакнун ба зану шавҳар тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намудагӣ ҳастанд ки аз 5 то 8 сол ҷазои ҳабс пешбинӣ мекунанд. ба гузориши котиботи ин ниҳод, боздоштшудагон 27-солаи сокинони ноҳияи Спитамен буда мехостанд писари серӯзаашонро фурӯшанд. ба иттилооти манбаъ, ин фарзанди дуюми дар оила буда, онҳо омода буданд бар ивази 6000 сомонӣ ӯро диҳанд. яъне ки имрӯзҳо мебинем баъзе аз падару модарон барои фарзанд зор мебошанд ва фарзанддор намешаванд, вале боз имрӯзҳо ба чашм мерасад ки баъзе аз падару модарон фарзандҳои худшона бар ивази 6000 сомон мефурӯшанд ва ин модар қайд намуд ки аз сабабе ки бо шавҳараш ҷудо шуданӣ будай ва шароит надоштай ба ҳамин хотир фарзанди худша фурӯхтай ва дар ин ниҳод гуфта мешавад ки надонистани қонун ҳеҷ каса аз ҷавобгарӣ озод намекунад ва нисбати падар ва модар парвандаи ҷиноӣ оғоз мекунанд, аз 5 то 8 сол аз озодӣ маҳрумшон мекунанд. тамошобинони азиз, мегзарам ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳамиҷа оиди конкурс камтара гап мезанам, хоҳиш мекунам нагзаронен то охириша тамошо кунен ва як дастгирӣ дигар кунен. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурс рафтестай, тақрибан 8 рӯз шид ки мо билет фурӯхтесем. 90% билетҳоро аллакай фурӯхтем ва то билетҳои мо тамом нашаванд, рӯзи финала аниқ карда наметонем. имрӯз охирон рӯзае ки барои билетфурӯшӣ я аксияи дигар мекунем. касое ки мехоҳанд ай конкурси ма билет бихаранд, инами картаи Сбербанк да сумтона метонен партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. ба аксия билет бихарен, 500 рубл қати 3 дона билетон метиҳем. ин охирон аксияи шанса ай даст натиҳен. а касое ки мехоҳанд 1 дона билет бихаранд, нархи як билет 200 рубла дар бар мегирад. конкурс ҳамагӣ 3500 дона билет дорад ва 31 дона приз дорад. чектона метонед ки дар инами рақамҳои WhatsApp қати номтон роӣ кунен ва ҷошда билетҳои шуморо равон мекунем. ман ҳамаи шумо боварӣ дорам. як дастгирии дигар кунен, рӯзҳои наздик финала аниқ мекунам, максимална конкурс честно мегзарад. Саторов нависондай: ма айти да ҳами YouTube безорум, бо Instagram-та предлагат кадести тупояк. марам айти бори бадбахтои пастмафкура безорум. ма барои у нафарои Instagram-а мондум ки саволҳои иловагӣ доранд ё мехоҳанд бо худи ма шахсан ҳамсӯҳбат шаванд. ҳозир ман Instagram-а нишон бутам зиёда аз 100 SMS-ае ки аз YouTube менависонанд, вале дар байншон як дона ҳамихели тиру сиёҳ мебирояд. тамом. генерал нависондай: аввал салом алейкум, ма 5 сола дорам. агар сурх супорам, ма да поиска меоя вайни билет дорам, дипломи олӣ дорам. ҳазор раҳмати калон. дар ҳолате ки хита дар вайни учёт мондагӣ набошӣ, агар шаҳрвандии Россиярам бигирӣ, ба номи ту повиска намеояд ва дар ояндаҳои наздик мумкин ягон тағйирот шавад, вале ҳозираш дан намеояд ва ҳеҷ чизи дигар гуфта намешавад дар ин мавзӯъ.
Фархор Сити нависонда илтимос ака ҷавоб диҳен. Барои сардори оила гузаронидан ба куҷо муроҷиат кунем? Ба военкомати ноҳиятон. Мисол мегирем, ҳуҷҷатҳои падару модарта мегирӣ, загси падару модарта мегирӣ, паспорти хита мегирӣ, аз раиси маҳаллатон справка мегирӣ ва ҳамаи ҳамёра бурда дар военкомати ноҳия пешниҳод мекунӣ, баъдан тара яка писар ҳуҷҷат метиҳанд. Мурод нависонда: салом алейкум сози ака, ман аз соли 2017 ҳаминҷада кор кардесам Россияда ҳамроҳи шавҳарам. Ман граница соли 2020 гузаштам, патент накардам, лекин 3 моҳа регистратсия кардам. ҳозир ман граница гузарам, маро ҳечи намеган. Дар ҳолати граница гузаштан, агар дар таможни аз шумо патент пурсон нашаванд, выезди шуморо маҳкам намекунанд. Вале баъзе ҳолатҳое ҳастае ки дар таможни аэропорт анаамон патенти шуморо талаб мекунанд. вақти мигратсиони картара мебинанд ки работа қайд кардагиен, патент мепурсанд ва патент ки надошта бошен метавонанд ҳамунҷа запрет на въезд кунанд. ин чиз вобаста аз коркунои таможнӣ мебошад ва вобаста аз ҳамун ҳолатҳо мебошад. ба ҳамин хотир дар ҳамин бора саволҳои зиёдӣ натиҳен, чандин борае ки аллакай ма фаҳмондам. Назаров Давлат нависондай: ассалому алейкум сози брат, як савол доштам, ҷавоб медодӣ, зур мешид. Одамое ки дар гапзаниш заикатса мекунанд, ҳамин хел одаморо мебаранд хизмат? Илтимос ҷавоб де, жду ответ. Не, ин гуна нафаро аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Фаяз нависондай: салом ака, ман дар Россия писар дорам, ВНЖ дорам, Тоҷикистон равам, мара хизмат мебаранд? Агар баранд, чанд сол хизмат мекунам? Ҷавоб де, илтимос. дар ҳолате ки РВП ё вид на жительство дорен, шумо ба хизмат даъваткунӣ 50 на 50 мебошад, ба хотире ки оли ту шаҳрвандии Россия шидагӣ нестӣ ва метавонанд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ба хизмат даъватат кунанд, агар ки омадӣ ба Тоҷикистон. ва дар ҳолате ки агар ду писар дошта бошӣ, баъд аз даъват ба хизмат озод мешавӣ бародар. як каси дигар нависондай: ассалому алейкум акаи сорбон созен, як савол дорам. ман як бачаям, Тоҷикистон равам, мара хизмат мебаранд? Пешакӣ раҳмат. хоҳиш мекунам дар бораи хизмат савол натиҳен дигар, чунки ҳар барномада 5 савол 10 савол мешава ва мумкин баъзе одаморо дилгир кунад. касое ки як писар мебошанд, аз даъваткунӣ ба хизмат озод мебошанд. Иброимов нависондай: бародар, беҳтарин инсони аз блогерҳои худмон танҳо шуморо тамошо ва гӯш мекунам, барои он ки одоби гуфторат хуб мебошад. бар падару модарат раҳмат, бо тарбияи хубшон. ҳазор раҳмати калон ба хотири суханҳои хубтон, ҳазор раҳмати калон ки тамошо мекунен ва гӯш мекунен ва падару модари моро раҳмат мегенен, лаънат не. ҳазор раҳмати калон. Кенҷаев нависондай: ассалому алейкум ака, тинҷӣ Тоҷикистонда то чанд сола хизматдам мегиранд? То 27 ё ки 28. дар ҳолате ки агар 2 рӯз пас ё 3 рӯз паш ту зодрӯз дошта бошӣ ва дар ҳамин зодрӯзат 27 сола кишидӣ, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавӣ. Тамом. Дадабоев нависондай: салом алейкум брат, одами мехондагия аблава қапида метавонад ё ки не? дар ҳолате ки донишҷӯ бошӣ, аз донишгоҳ хориҷ шидагӣ набошӣ, ба хизмат даъват намекунанд. баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки аз сабаби бисёр НБ доштан, баъд донишҷӯро хориҷ мекунанд, ба хизмат даъватш мекунанд. Сунат нависондай: дӯстам, Аллоҳ боз ҳам забонта бурок кунад, илмта мустаҳкам, просмотрот бисёрае, лайкот кам, мардум барои хизматош лайк монен, ягон ҷотон кам намешава. Аллоҳи меҳрубон кибрара ай дили мардуми тоҷик дур куна, омин. ман Сунатулло Ғафуров, ай ваҳдат, хеле фаҳмоиш мона зиёд мекунӣ бародар, умрта барои мо сарф мекунӣ, Аллоҳ ҷанната барот насиб кунад. ҳазор раҳмати калон барои ҳамин хели нафарҳое ки моро дуруст дарк мекунанд ва моро хуб мефаҳманд. мадаллае ки ягон кас дар кор нестай, ҳамин қадаре ки суханҳои моро хуб қабул кунен, барои манфиати худтон дар баъзе ҳолатҳо мумкин истифода кунен. Тамом. Зокир нависондай: ассалому алейкум ака, гости омадагиам, 3 моҳ зиёд шид, метавонем граница бигзарем, метавонем документ кадар? раҳмат. дар ҳолате ки гости медроӣ, баъди 3 моҳи ки та аз Россия меброӣ, айрӯи қонун бигирем, бо 3 моҳ пас ҳақ дорӣ ки вориди Россия бошад. Норов нависондай: ассалому алейкум сорбон, 2 писар дорам, як тоаш маъюбай, як тоаш солимай, сардори хоҷагӣ мешавад ё ки намешавад? дар ҳолате ки як фарзанд маъюб бошад, падар дар қайди ҳаёт набошад, модар хонанишин бошад, дар ин ҳолат фарзанди дигарӣ метавонад ки хича сардори оила ба қайд бигирад. вале дар ҳолате ки агар модараш дар ягон ҷо кору фаъолият кунад, намешавад фарзанда сардори оила кунӣ. Давлат нависондай: ассалому алейкум акаи сорбон, як хоҳиш доштам. Акаҷон, патента дар рӯзаш супорӣ чӣ мешавад? ҳичи намешава. Пули патента бояд дар ҳамун рӯзаш биспорӣ. охи 2 рӯз 3 рӯз пас карда намеспорӣ ку. ҳамун рӯзе ки тира муқаррар кардагианд, пула пардохт мекунӣ. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон.